салом алайкум, хуш омадед ба канали ман дар ютуб. мавзӯи имрӯзаи ман дар бораи нархи патент, боло рафтани нархи патент. метавонед видеоро аз аввал бо диққат то охир гӯш кунед. саволҳо бошад дар поёни комментария нависед. саволҳои зарурӣ бошад, рақами ватсапи ман дар бисёр видеоҳои ман дар экран навиштагӣ марҳамат. рақами ватсапро ёфта дар ватсап галасавоиро мумкунед. ба ман нанависед, ба ман занг назанед. илтимос, ман вақт надорам ба зангҳои телефонӣ ҷавоб додан, чунки инро доим ба шумо такрор мекунам. фақат дар поёни комментария ютуб саволҳои худро нависед. вақт шавад бо ҳамихел видео када ба саволҳои шумо ҷавоб медиҳам. ва як чизи дигар, ҳар як видео ман такрор барои чӣ мекунам ки агар саволҳоро ман хонам савол такрорӣ бошад, ба саволи шумо ҷавоб намедиҳам, чунки саволи такрорӣ бошад, видео бошад, шумо метавонед дар канали ҳамин ютуби ман даромада аз бари боло видеоро зер кунед, калимаи видеоро зер кардед, видеоҳои ман фақат мераванд. анам видеои манро дида, видеои лозимаро гирифта гӯш карда истифода мебаред, чунки ман ба саволҳои такрорӣ вақти қимати худро намегирам ку ҷавоб намедиҳам. ба саволҳое ки такрор нестанд, нав ҳастанд, ягон навигарӣ, тағйироту илова ба қонунҳост, дар бораи ҳамон ба саволҳо ман имконият пайдо мекунам ҳамихел як видео кунам. ва нафароне ки дар ватсап галасавой равон мекунед, агар хоҳед, ман фақат дар ютуб маслиҳати бепул метиҳам, фақат дар ютуб. агар интизор боше, ман дар ютуб вақт ёфта ба ҳамин саволи шумо дар ягон ҳамихел бо баромадан ба шумо ба саволотон ҷавоб медиҳам. ҳаминро бояд гуфт ки дар тарафи тамоми вазорату идораҳои Федератсияи Русия пешниҳод шудааст, ба Думаи давлатӣ, ба Госдума ба пешниҳод шудааст ки нархи патент 4 маротиба зиёд шуда. агар 4 маротиба зиёд шуд, ин 24 000 рубл мешавад. агар инсон 60 000 дар як моҳ маош гирад, фарз кардем 24 000 патент супорад, 10 000 иҷора супорад, 10 000 агар хӯрока харад, фарз кардем 5 000 роҳкироӣ кунад, дар дасти вай 5-6 000 мемонад ё не? ба фикрам ки айни ҳол ин саволҳо, ин пешниҳодҳо таҳти баррасӣ ҷиддӣ қарор доранд байни вазоратҳо, идораҳои дахлдор ва байни депутатҳо, ва мумкин ки ин ҳамаи ин пешниҳодҳо ба роҳбари давлат пешниҳод шаванд. ҳама тарафа дида санҷида баъдан қонуна эълон мекунанд, ё зиёд мешавад ё намешавад. барои ҳамин шумо бояд чӣ кор кард? муҳоҷирон, хориҷиён чӣ бояд кард? айни ҳол метавонед дар куҷое ки квота ҳаст, тақсим мешавад, ҷудо шудааст, муроҷиат кунед, ариза супоред. чӣ хеле ки дигарон квота гирифтан, рвп гирифтан, шуморам фаҳмедай дигарон, пурседай дигарон ва кӯшиш кунед ки квота гирифта, рвп гирифта аз ҳамин патент халос шавед. вақте шумо печати рвпро мегиред, дар паспорти заграни шумо печати рвп мемонанд. дар бораи рвп видео дорам, марҳамат бинед, ҳамашро пурра гуфтам. фақат шумо аз патент халос мешавед. ин як беҳбудӣ барои шумо аст. аксарияти инсонҳо ки 2 сол пеш ман видео кардам, гуфтам кӯшиш кунед ягон коллеҷ ё мактаб ёли хонед, кадомед ки савод доред, ҳунар ёд гиред, касб ёд гиред, то кай кори сиёҳ мекунед, то кай кори вазнин мекунед. кӯшиш кунед вақте ки донишҷӯ шудед, мактаби олӣ, имконият доред то шаҳрвандӣ равед, диплом аз Русия дар тамоми ширкатҳо, фабрикаҳо, заводҳои Русия ҳамон дипломи худашро ба назар мегиранд, шуморо кор мегиранд. бемалол кор мекунед, ҳам аз патент халос мешавед, ҳам маоши хуб мегиред. ана чӣ хел беҳбудиҳо. аксарияти инсонҳо гӯш карданд, донишҷӯ шуданд, аксарияти инсонҳо масалан квота қатъи рвп гирифтанд, аксарияти онҳо носител русский языка, донандаи забони русӣ қатъи вид на жительство гирифтанд. айни ҳол баъзеҳо гражданство супориданд. то 26 октябр вақт доред ки донандаи забони русӣ шумо аз имтиҳон гузаред, вид на жительство гиред. яъне вид на жительство баробари ҳамун шаҳрвандӣ аст. 90% гӯё шумо шаҳрванди Русия ҳастед. ба тамоми масалан луготҳо шумо масалан таъмин мешавед. ғайри ин нафароне ки масалан айни ҳол патент супорида истодаед, кӯшиш кунед ақаллан як квота гирифта рвп гиред, 3 сол шумо аз патент озод мешавед. то 3 сол чӣ гапу хабар аст дар дунё? шумо муҳим 3 сол аз патент озод мешавед, бемалол кор мекунед ва табобату духтури шумо ҳам дар асоси медполиси 3 сола бепул мешавад. ана ин беҳбудиҳоро фаромӯш накунед. айни ҳол кӯшиш кунед илоҷи воқеа пеш аз вуқӯъ, ҳоли ҳамун патент пулаш баланд нарафта, шумо ҳамин кӯшишро кунед, то ки агар патенти баланд рафт, шумо аллакай рвп дошта бошед, ин ба шумо дахл надорад, ба шумо умуман дахл надорад. ё нафарони донишҷӯ шавед, беҳад хуб. шумо ки донишҷӯ шавед, статуси донишҷӯӣ гирифтед, ҳуҷҷатҳои донишҷӯӣ дар дастон, шумо ҳуқуқ доред. 4 сол 5 соле ки таҳсил мекунед, ҳуқуқ доред дар Русия зиндагонӣ карда
ва ҳуқуқ доред ҳатто ки масалан агар ки корҳое мешавад шабона масалан имконият доред ки аз тарафи ҳамон ба ихтисоси худатон аз ҳамон маълумотномаи ҷои дарстон гирифта ҳамон бурда дар ҳамон ҷои кор метавонед шабона кор кунед, метавонед баъди абед кор кунед. яъне ки шумо ҳамчун донишҷӯи ҳамин Федератсияи Русия имконияти кор карданам пайдо мекунед, ҳам имконияте доред ки патент ҳам месупоред. барои ҳавай кӯшиш бояд кард. вақте ки агар нарх боло рафт ҳатман эълон мешавад ҳама ҷо ва эълон мекунанд, аммо шумо тайёр бошед барои беҳбудии худатон. ғайри нафарони саволҳо оиди пенсия медиҳед, оиди пособия медиҳед, видеоҳои пештараи манро бинед. дар видеоҳои пештара ман пурра ба забони тоҷикӣ роҳи ҳалашро ба шумо фаҳмондаам. хоҳиш мекунам видеоҳои пештараро тамошо кунед, саволҳо такрорӣ нашавад, чунки ман вақту имконият надорам ки ба саволҳои такрорӣ ҷавоб диҳам. баъзеҳо мегӯянд ки ҳамун силкаи видеота равон кун. аку шумо шишта намекобед видеоро ба худтона барои фоидаи худтон ман шишта ба ҳар яке шуморо видео кофта силка кофта равон кунам? на, чунки ман вақт надорам. барои ҳамин хоҳиш мекунам видеоро аз аввал то охир гӯш кунед, ба дигарон фиристонед, лайк гузоред. дар амони Аллоҳ бошед.